Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созаен хубаен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Имрӯз вақт ёфтем барои шуморо бо як навори нави дига тайёр кардем. Дар ин навор бардро заминҳои фурӯшӣ ҳастай, хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон мешава. Як замине бардро нархиш 20 000 сомон ай ва хонаи заминӣ ҳастай яктай дига нархиш 130 000 сомон ва як сехонага дига квартира ҳастай бардро сехонага квартира нархиш 125 000 сомон ай. ҷои зур дайне ки ҳамин видеоро то охиша тамошо кунен, ҳамаша мефаҳмен. аз киҷо хона замин квартира дар кора дар комментария бинависен. агар ягон каси ягон чизи фурӯшӣ дошта боша, мисол хонаҳай мошина чизе ки барои фурӯш дорем фарқ надора, ними рақамҳода дар имо ватсапш бинависен, мо реклама мекунем. ана ака мерем остоста. дӯстони азиз, не бародаре десен, и бародар дар шаҳри бохтар, яъне ки номи пешинаш Қурғонтепа, дар кӯчаи Баҳориш телефон мефурӯхтад. телефонои нав дора, телефонои кӯҳна дора, телефонои солҳои бардро 2020, 21, 22 ам дора. хулоса ҳама намуди телефона дора. дар ютуб ам ана канал ам доштай. марҳамат бародаро, касе ки мисол мехоҳанд ки видеои нами бародара тамошо кунен, нархи навои телефона бифаҳмен, дар комментария каналша закрепит кардагиам. оз бо худаш гап мезана, гӯш кунед. Салому алейкум бародаро, апа ховарму дар шаҳри Бухтар мешим, дар телефонгузари кӯчаи Баҳор кадом намедонам. инҷа биёд телефон берем болои сумтин не 10-15 модели нав таим дар бора шунга мезанам. аму я дона лайк пепла бискунем бачако модели нав ай кадом телефона дора. телефонро биёрен болои сумта алиш мекунем, телефони беуш надора, нав мекунем. агар беу дошта боша алиша мекунем, любой модели нав ай 2020, 21 ай насиби оша 2022 модели нав меяд, дар бора шунга мезанем. мули камакак модели нав гитагина дар бора шунга бзесем. шумо телефони беу биёрем, болои сум бутен, ихели ҳам мешава. телефонтонро алиш мекунем, болои сум бутен, телефони нав мегирем, беу форатон, беу. аму я дона лайк бепула бискен. шумо кадом мина медона кӯчаи Баҳор меганҷа, телефонҳои кӯчаи Баҳор ҳамҷа бия, телефоншо алиш мекунем. инҷа ҳар рӯз бузург бачако дар панои худо бошем. мерем ин якмош Redmi Note 9T, Redmi Note 9T нархиш 1800 сомон ай. телефон састаи зура, оперативкаш чурай, памятиш 64 ай, батареяш 5000 мачат пичаш ай бара. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. канали ҳами бародара дар якум комментария закрепит кардагим. касе хоҳишмандем бидурен тамошо кунен канали телефонҳои фурӯширо. мегзарем ба хонаҳои фурӯшӣ. дӯстони азизи, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ тарафи Шурбулоқ дабдай. 6 сотиқ заминда 7 дар хона кардаги аст. соҳиби хона мега ки хонаро ремонт мекунӣ тамом. ҳоҷатхона, ҳамом, ошхона доштай, ҳуҷҷатош 100%, гирди хона бардоро маҳкам ай. нархиш 270 000 сомонӣ мега. бисёр нархи хуб айне ки дар ноҳияи Рӯдакӣ 6 сотиқ замин 7 дар хона. хай мегирӣ, я ремонтш мекунӣ, медрои зиндаӣ кардан мегирӣ. нарша 270 000 сомон мега бардро. хай мумкин ягон сомон арзонам кина. номрои телефонаш ҳаст, харидоро занг бизанед. бардоро мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. хонаи арзон бовар ки сум медоштум, ҳозир мехаридимаш. хушрӯ гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Чоргултепа. 2 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ ай. ов свет ҳастай бардоро, проблема нест. ҳамом, ҳоҷатхона, аловхона, кухнӣ ва ошхонарам доштай. хулоса ҳамаи чира доштай. нархиш 130 000 сомонӣ мега. чӣ хел нархи арзонда бардоро. 130 000 сомон бо арзонам мекуна ё ба мошинам алиш мешидай. беҳтарин варианта гуфтесай. номрои телефонаш ҳаст, маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар аввали видео гуфтам, як замини арзонтар ҳастай. бардоро ин ин замини арзон. ҳозир ман нарша мегум, хушрӯ гӯш кунед. замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳоти Роҳатӣ Калон. 6 сотиқ заминаи ҳуҷҷатош 100%, 500 метр поёнтар мардум зиндагӣ кардесанд бардоро. нархша 20 000 сомонӣ мега, бо арзонам мешава. номрои телефонаш ҳастай, маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанед.
бардро мегзарем ба чорум эълони имрӯза ҳози хонаву заминора гап мезанем, баъд квартирода мегзарем. барои ҳамин ёнбош кунед то охири видеора. ана бардро бо як замини арзони дига хушу гӯш кунед. замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат наздики дашти бег. 6 сотиқ заминай, забори гирди хона бардро маҳкам кардагия, ҳуҷҷатош сатвоиз ову свет ҳаст. қариби заминда мактаб, масҷид ҳастай. ҷои шидаш бардро 35 000 сомонӣ мега. ҷои шиди 35 000 сомон, 6 сотиқ дар шаҳри ваҳдатай. бисёр нархи хубай бардро, ана номерои телефонаш ҳастай, дар ҳамин рақамҳо WhatsApp ҳам доштай, маълумоти бештара занг бизанед. дар видеоҳои пешна бисёри бардоро нависта буданд ки аз ноҳияи Абдураҳмони ҷомирам хонаи заминӣ шавабонем. Бардро ин як хонаи арзонтар барои шуморо ёфтам. хушу гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони ҷомӣ 11 сотиқ заминда 4 дар хона кардагиай. соҳиби хона мегӯяд ки хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони ҷомӣ деҳаи Пушкин дорои 11 сотиқ замин, гирда атрофаш маҳкам, ову свет дора, ҳуҷҷатош 100%, мактаб, медпункт ва масҷид дар пеши хона будай. нарша бардро 157 000 сомонӣ мега. бо арзонам мешава. номерои телефонаш ҳастай, харидоро занг бизанед. бардрои хонаи десен қарор дорад дар шаҳри бохтар, нӯи пешнаш Қурғонтепа, дар 2 сотиқ замин 3 дар хона кардагиай. соҳиби хона мегӯяд ки хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар, маҳаллаи Ҳоҷи Шариф, хона дар 2 сотиқ замин бардро 3 ҳуҷра кардагӣ бидай. баня, ову свет ҳастай, ҳоҷатхона дора, кондитсионер, мебел, термос, хона бо тамоми шароитош муҳайё мебошад гуфтагиай. харидорои аниқ занг бизанед. нархша 195 000 сомонӣ мега. харидори аниқ бошен, арзонам мешава. марҳамат, бародаро номерои телефонаш ҳастай, занг бизанед. бардорон акӣ мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. тамошо кардаиса бошен, давомаш бидам. дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, духонага дар 4 этаж қарор дорад, 47 квадратни метр, райони Фирдавсӣ. дом бардро навастройкай, хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мегӯяд ки ай бозори Корвон 300 метр дуртар. документош тайёрай, одамо зиндагӣ кардесанд. духонагай бардро бо як бор дига мегумтон дар шаҳри Душанбе, нархша 200 000 сомонӣ мега. агар мехоҳед ки маълумоти бештара бигиред, номерои телефонаш ҳастай, харидорои аниқ занг бизанед. бардро мегзарем ба 8 эълони имрӯза. монда набошем бардро. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. духонага дар 15 этаж қарор дорад, 54 квадратни метр. дом бардро навастройкай, хонара нав ремонт кардагӣ бидиянд. соҳиби хона мегӯяд ки хона бо чизи чораш фурӯхта мешудай, ремонташ замонавиай, воқеъ дар шаҳри ваҳдат наздики дарвозаи Ромид. нархиш 180 000 сомонӣ мега бардро. дар шаҳри ваҳдатай духонагай 180 000 сомонӣ. номерои телефонаш ҳастай, маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дар видеоҳои пешна бисёри бардорам гуфта буданд ки аз мисол шаҳри Роғунам ягон квартира биёен. бардорои намии квартира десен қарор дорад дар шаҳри Роғун, якхонага дар 1 этаж қарор дорад, 30 квадратни метрай. домои пешинаи бардоро хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мегӯяд ки ремонт кардагиай, полни утеплит кардагиай. ана тарафҳои берунаш бардоро открити лестницаи гуфтагиай. доми 37. нархша 105 000 сомонӣ мега. бисёр нархи хубай бардоро. агар шумо мехоҳед ки маълумоти бештара бигиред, дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба квартираи навбатӣ. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, номи пешинаш Регар, якхонага дар 2 этаж қарор дорад, 49 квадратни метр. шаҳри Турсунзода бардоро дар 4 микрорайонаш будай. домои пешинаи хона ремонт кардагиай. соҳиби хона мегӯяд ки хонаи калони хушрӯай духонага карда мумкинай, састаяниш созай.
нархиш 170,000 сомонӣ мега. як хонагаи бардоро мумкин аст ки духонагаш кунем мега нархиш 170,000 сомонӣ дар шаҳри Турсунзода. харидори аниқ занг бизанед. бардоре ки гуфта будан ай шаҳри Хуҷандам квартира бимонен. бардоро ана ина як квартираи дига чихеле гуфтам қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. як хонага дар 1 этаж қарор дорад, 35 квадратни метр дар 32 микрорайон буда. бардоро шаҳри Хуҷанд 32 микрорайон домои пешинаи хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мега ки як хонагаи фурӯшӣ 32 микрорайон доми 58 квартираи 18 нархиш 190,000 сомонӣ мега. мумкин хай бардоро арзонам куна. номерои телефонаш ҳаст, харидорои аниқ занг бизанед. ана аким мегзарем ба 12 мелони имрӯза. дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Исфара. духонага дар 4 этаж қарор дорад, 37 квадратни метр, райони Навобод. домои пешинаи бардоро хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мега ки дар 4 ошиёна қарор дорад, духонагаи шароити хуби зист дора, документош 100% шаҳри Исфара, Навобод. нархиш 200,000 сомонӣ мега, арзонам мекуна. марҳамат бародаро, агар маълумоти бештара бигирен мехоҳед, дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба квартираи навбатӣ. ана квартираи арзон бардоро хушо гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фархор, се хонага дар 4 этаж қарор дорад, 70 квадратни метр, домои пешинаи хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мега ки ана дар назди стадион 4 этаж ов дорад, термос доштай бо савдо мешава. нархша 125,000 сомонӣ мега бардоро. бисёр нархи хуб айне ки се хонага дар ноҳияи Фархор 125,000 сомон арзонам мекуна. харидорои аниқ занг бизанед. бародарои ҷон, и буд навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза. ана хай чанд қи хона, мисол мошина буде, хона буда, ана замин буде, квартира буд, чизе буд. бародаро хай ҳаракат кардем, монтаж кардем, барои шуморо гап задем. ана касе ки то охири видеоро тамошо кард, дар комментария рақами 5 бинависен. бародаро як баҳо битенда, рақами 2 нанависен, 5 бинависен. бо мо хурсанд мешем, як рӯз пас, ду рӯз пас барои шуморо наворҳои хуб бекунем. ана раҳмат барои дастгиритон дӯстони азиз, раҳмат барои лайкотон, раҳмат ки бо дар комментария мисол фикрҳои беҳтаринтона менависем, бо мо мехонем, хеле хурсанд мешем. зинда бошем бародаро. касе меҳмонен, подписатсия кунен то аз наворҳои нави мо бохабар бишен. агар битонен ҳамин видеоро дар имо чи сайте дорем поделитсия кунен ва ҳамон лайкорам фаромӯш накунен. бисёри бад гап намезанем бародаро. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. худона эҳтиёт кунед. хай.